Так, квартира наводи вагон 2014 72224 11000 сиярди 133. Хуб, рафтин салон ба бо савдо мешавсосям. Хуб, метавонед занзаи савдо кунед гиред. Намудои салон мана, намудои зоҳири салон, намудои обшивка, тарафи пассажир, намудои салон, намудои торпеда тоза, салонаш мебел баас, салон мебел, более-менее наворотош ҳаст. Хаб ҳозир авзо рафта нишон метим намудои сидиени мана. Гуфта намонем портери 4 дара. Портери 4 дара баъзан бародарова дакор шуда мона 4 дара мана. Пуста мемонанда 4 дара ҳаст мегуфтам мана 4 дара. Сиярди 133. Мани намудои салони тарафи пушт, намудои сидиениш. Намудои сидиениш. Потолоко хеле ҳам тоза. Нормальный шуштаги, нормальный тоза шудаги. Мане намудои балонои пушт, протектор на панал. Протектор на панал, даже ҳатто ки амо валаски мегуфту, амо мӯйчаҳош ҳам ҳаст. Намудои борт, тарафи пушташ, мана тарафи пушт. Так, мане тарафи борт. Протектори тарафи балони пушт на панал тоза ҳаст. Хуб, обшивки тарафи дари пушт. Обшивки тарафи пушт. Так, мани намудои салон. Намудои салон аз баъбо бени вайши нишон метим. Анҷа чӣ дорем? Анҷа ду электропакет центрозамок ҳаст. Приключатель мана инҷа ба кӯчидаги мана. Вай. Дар эси ба омадаги. Намудои сидиени мана. Так, намудои штик прибор мана. Инҷа чанд нишон додосе? 258,000 та нишон додос. 258,000 та. Анҷа чӣ дорем? Анҷа кондитсионер ҳаст. Багрев сидиени, багрев боковинка. Скорост 6таи механик. Намуди торпеда мана. Ҳозир бояд маълумот такрор мекунем. Так, маълумотро бояд такрор мекунем. Ҳама чизаш дар экран дорам, звуки моторои ҳам нишон додем. Хуб, маълумотро бояд такрор кунем. Вагон 2014 709 22 24 110,000 гуфтосиям бо савдо мешавад 133. Хуб, ҳозир бояд овози мотори нишон метим. Мана гӯш кунед он. Беҳтарин. Ana. Ha xullas, гуфти соҳибашон таърифи, мошини таърифи. Мана занг занитон, мана савдо кунтон гиртон. Хуб.